тамошобинони азиз, анамин намуд барашко ҳозир омадай. Дар ҳафтум дарвозаи Корвон, тарафи Тиллобозор, якум ряд. Бинед чӣ хел моделҳои фасон. Нархҳои ино сар мешавад аз 220 сомон то 250 сомонира ва ино моделҳошон размерош аз 48 то 58 ҳастай. метавонед омада бинед. Касе ки дар Тоҷикистонай, касе ки мехоҳад мо доставка кунем, пас нависед, албатта ки мо доставка мекунем. ҳамашон сангҳои Сваровски катиёродо даштагиай. ва як чиз дигарам мехоҳам барои шумо фаҳмонам ки ино барашкаянд. материали барашка аз ламиражда қиматтаракай. ҳамино баъзеош нусхаҳои ламиражам доранд. мисол ҳами гилаю, вале материалшон ламиражай, уво арзонтаранд. ламиражо тақрибан мумкин ки ами 180 сомон бошанд. нусхаҳои ламиражиш. анами нусхаҳои вайш боша, барашкаш бошад, анами нархаш 220-250 сомония. ин нархҳои донаяй. касе мисол бисёр мегира, оптум мегира, арзон мешава. набиёед тамошо кунед, бинед. ина лавои доманшонам фасонай. хушрӯ. ҳамаи расветкоҳ ҳастай.